салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Чанд вақт шуд мо оиди челленҷ миёни футболбозон наворо омода накарда будем ва ин навбат мебинем ки дар барномаи челленҷи 7 секунда аз байни Тер Штеген ва Левандовски ки ғолиб мебарояд. Шарти бозӣ осон. Футболбозон бояд ба саволҳо дар 7 сония ҷавоби дуруст диҳанд. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду аз коэффициентҳои баланд ён истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Барса TG. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Эй, салом мардум, имрӯз ман бо Роберт дар навор хоҳем буд. Лайк ва дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед. Мо бошад шурӯъ мекунем. биё барои оғоз кардани саволҳо чинганчик мекунем. 3 бор ҷура. 1, 2, 3. хайр сар кун. саволи якум. осон будааст не ки? 3 футболбози олмоние ки дар Эл Классико бозӣ карданд. Рюдигер, Крос, Шустер. Рюдигер? бале, ӯ пеш аз мавсим бозӣ карда буд. Инам ҳисоб мекунем, ҳамин хел не? Майлаш. Кани саволи маро бинем. саволи якуми ман. 3 футболбози Испания ки дар Эл Классико бозӣ карданд. Бускетс, Пике ва Алба. О, 3 футболбозе ки дар ҳар ду даста Барселона ва Реал Мадрид бозӣ карданд. Дар ҳама давру замон ҳамин хел? Этоо, Луис Энрике, Шустер. Луиш Фиго. Дуруст қайд кардӣ. Роналдо ҳам дуруст. 3 футболбозе ки аз ҳозира ҳаят ба Реал Мадрид гол заданд. Пике, Алба, Ферран Торрес. Ферран гол зад? бале, дар бозии қаблӣ. Ансу ҳам? Не акнун, вақта тамом шуд. ана акнун ҷолибтар мешавад. 3 футболбози қаблии Барса ки ба Реал Мадрид гол заданд. бозингарони қаблӣ? хай Андрес Иньеста, Луис Суарес ва Лео Месси. ман бояд дар ин бора фикр мекардам. 3 ҷои туристие ки дар шаҳри Мадрид аст. 3 то? агар 1 то ҳам гӯӣ, ман ҳайрон мешавам. хай 1 тоаш музей? вақт тамом шуд, не? тамом шуд? бешӯхӣ? не, 3 то ёфтан мушкил буд. баҳонаат қабул нест. 4 дастае ки либоси сафед доранд. Мюнхенгладбах, Реал Мадрид. Мюнхенгладбах? Севилья, Валенсия. Валенсия ҳам сафед. ту хато карди ҷура. не охир, либоси Барусия ин ҷояш сафед аст. хай инаш саволи охирин. бача, бисёр баҳс накун, либоси Барусия ин мавсим сафед аст. дуюмаш бошад сабз. сиёҳу сафед буд ба фикрам. ту хато карда истодаӣ. не охир, сафеду сиёҳ ҳам бошад, мобайнаш сабз аст. ман надидам. баъд нишон медиҳам. саволи охира гӯш кун. 2 нафаре ки ҳам дар Эл Классико бозӣ карданд ва ҳам мураббигӣ карданд. Гвардиола ва Хави. чӣ хеле дидед, ман бо Левандовски мусовӣ кардам. челленҷи хубе буд байни мо. умедворам ба шумо писанд омад. то боздид. ана ин буд саволу ҷавоби ҷолиб байни Тер Штеген ва Левандовски. пайгири Барса TG бимонед ва аз навгониҳо хабардор шавед.
ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.